ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, марҳамат намояд ба барномаи чашмаи умед. дар ин барнома мо дар бораи муваффақ шудан гап мезанем, дар бораи сарватманд будан, тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал ва дигар бисёр чизҳоро мо дар ин барнома маслиҳат пешниҳоди шумо мекунем. мехоҳам ки бисёр чизҳое ки дар ин барнома гуфта мегузарам, ҳамин чизҳо ба шумо як фоидаи хуб биёранд. ҳамватанони азизу гиромӣ, аз хотир набароре ки дар паси ин дар таги ин видео лайк монед, инро роя кунед, тақсим кунед дар байни хишу таборатон, ёри рафиқатон, ҳамон инсоне ки шумо барои вайҳо беҳбудии зиндагиро таманно доред, орзу доред, ба ҳамонҳо роя кунед ки бисёртар халқи мо фикронаш дигар шад, халқи мо тавоно шавад ояндаи зиндагии худашро созад, шахсияти худашро созад. ҳамватанони азизи гиромӣ, ҷамъияте ки мардум доно ҳаст, дар ин ҷамъият зиндагӣ кардан осон аст. ҷамъияте ки бисёр одамо тавоно мешавад, сатҳи зиндагии мардум ба пеш мерад, зиндагӣ кардан осон аст. Не ки дар ҷамъияте ки мардум нотавон аст, камбағал аст, бисёр мардум таи қарз бааст, ҷои кор намеёбад, дава ҷамъият хеле мушкил аст зиндагӣ кардану пешравӣ кардан. ҳамватанони азиз, ману шумо бояд ки нағз фаҳмем ки пешравии ҷамъият ин пешравии мо ҳаст. Не ки пешравии ҷамъият аз чӣ вобаста аст? Аз пешравии ҳар як шаҳрванди тоҷик, аз пешравии ҳар як шаҳрванду миллати мо. чӣ қадар ҳар яки ману шумо пешравем, ҳама қадар ватана мо обод шуда мегирад. ҳамватанони азиз, ман мехоҳам ки боз охирин дарсе ки имрӯз мегӯям нисбати тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал аст. Тарз, то есть бедни люди мисли категориями страх, то есть мардуми камбағал фикронаи тарс дорад. ҳаме чиза абболои тарс мекунад. нигоҳ кунед, тарс барои ваё то маҷбур нашад намекунад. пока жизнь не загоняет его угол, нигоҳ кунед, ҳамин то ҳаёт ва як маҷбурӣ накунад, ҳамон кора намекунад. анаку мардуми сарватманд бошад, аз болои орзуш, то есть богати люди мисли категориями любви, то есть ино аз борои меҳраш кор мекунад. нигоҳ кунед, шумо ё ки аз болои меҳратон кор мекунеду зиндагии хуб месозед, ё ки шумо бекор мегардеду қарз ба меафтеду маҷбур шуда кор мекунед, ё ки шумо аз болои худатон фаҳмишатона дигар мекунеду, аз болои худатон кор мекунеду, шумо варзиш ба машғул мешед, саломатии худатонро тарбия мекунед, ё ки шумо касалӣ мешеду, касал шумо маҷбур мекунад ки варзиш ба машғул шавед. яке ҳамин. ё ки шумо нигоҳ кунед, мардуми камбағал аз тарсаше мекунад, мардуми сарватманд аз меҳраше мекунад. ҳамон чи ба меҳр дорад, мехоҳад ки ҳамон кора кунад барои ободӣ, барои хушбахтӣ, барои рӯзи ояндаи худашу фарзандош. барои ҳамон агар ки шумо ҳамин чиза дарк кунеду ба сара шавед, кор пеш мерад барои шумо. нигоҳ кунед, мардуми камбағал тарс аз пеши вайҳо ҳаст. пешаш ба ки ҳаст? метарсад ки сар кунад, не ки вақте ки зиндагӣ маҷбураш кард бад мекунад, ҳамон муддат ба тарс пуш беместад. анаку нигоҳ кунед, мардуми сарватманд аз чӣ метарсад? мардуми сарватманд мегӯяд ки ман метарсам ки агар ҳозир накунам, дар оянда қинам мешавад. барои ҳамон ваё чӣ кор мекунад? тарс аз пушт мемонад ва мегӯяд ки ман хато кунам майлаш, азоб кашам майлаш, не ки зато ман ёд мегирам, зато ман ҳаётама дигар мекунам, зато ман дигаргун месозам, зато ман шахси дигар мешавам, зато ман худам ба боварим зиёд мешавад, ҳунарам зиёд мешавад. барои мардуми сарватманд меҳнат кардан мегиранд. мардуми камбағал, тарзи фикронаи мардуми камбағал чи аст? нигоҳ кунед, дуюм, откладывать деньги на чёрный день, то есть мо камакак пул пасандоз кунем ки як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. ин тарзи фикронаи мардуми камбағал аст. камакак пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. нигоҳ кунед, подсознательно ожидание создать мекунанд, ҳамон чиза интизор мешаванд. подсознательно ки ҳамин пула пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба мумкин ки ҳамин кора мо ба осонӣ, то есть мушкила мо ҳал мекунад. баъд дар ҳақиқат ҳамон пули пасандоз кардагишон як рӯзи проблема ба мерад, фақат рӯзи мушкилӣ ба мерад ҳамон пул. анаку мардуми сарватманд пула пасандоз мекунанд ба кадом мақсад? ки ҳамин пул ман ба ёрдам мекунанд, ман сармоягузорӣ карда корхона месозам ё ки бизнесам месозам. ҳамин рӯз сар карда
пул пасандоз кунед ва гӯед ки иншоаллоҳ парвардигор ман ҳамин пул хати бизнесама сар мекунам, ҳамин пул сарчашмаи бизнеси ман мешад, ҳамин пул сарчашмаи капитали ман мешад ки ба ман, ба фарзандом, ба ниберам, ба иберам, ба ҳамаш ин капитал рафта мерасад. Рокфеллер сохт шуд ку ману шумам кунем аста-аста мешад. ҳамон инсоное ки имрӯз мебинед ки номошон дунёӣ ҳасту дунёгир аст, ҳамин инсоное ки шумо мебинед ки имрӯз рақами як ҳастанд, вақташ ба аз қатори охирон рақами як буданд. ҳамон инсоное ки имрӯз мебинед ки пеш ҳастанд, вақташ ба аз паси дигаро буданд. барои ҳамон ману шумо дилшикаста нашуда бояд ки ба сари нақшакашии ояндаи худамо шавем. тарзи фикронаи мардуми камбағал, нигоҳ кунед, мардуми камбағал, то есть бедные люди мыслят категориями обвинения. мардуми камбағал доимо як каса гунаҳгор карда мегардад. ҳаме бадбахтиҳош ба, ҳаме чӣ гум мушкилиҳош ба, ҳаме номуваффақ шуданаш ба. мегӯяд ки эма агар ки ҳамин айби партнёрам шуд, агар ки ҳавай гапи мана мегирифт дигар буд. ин ҳозир айби давлат аст ки ман корхона кардан натонистам, не ки манам медунам чӣ хел бизнес карданама. ҳозир ҳамин айби ҳамин ҳамсоя мана мушай мекунад, намемонад. одаме ки тарзи фикронаи камбағалӣ дорад, вай доимо дигарро гунаҳгор мекунад, доимо гунаҳгор кофта мегардад. вақте ки шумо дигарро гунаҳгор кардан гирифтед, медонед мумкин ки шумо таскин меёбед, мумкин ки шумо худатона ҳамин чиба бовар кунондед, мумкин ки шумо гуфтед ки ин айби фалончи, айби фалончи, айби фалончи и так далее, мумкин ҳамин ба шумо бовар кардед. вы можете быть правы даже в этом, неки ин чи ҳаёти шумо дигар намекунад. мумкин ки шумо прав ҳастед, неки ин чи ҳаёти шумо дигар намекунад, ягон дигаргунӣ намебиёрад, наоборот мушкилӣ мебиёрад. чӣ ба баръакс мушкилӣ мебиёрад. барои чӣ мушкилӣ мебиёрад? вақте ки шумо дигарро гунаҳгор мекунед, шумо дигарро ба ҳаққу ҳуқуқ метиҳед ки эҳсосоти шумо управлят кунад, тақдири шумо управлят кунад. ягон каса гунаҳгор накунед. ғурбати зиндагитон ба, камбағалитон ба, қарз бафтиданатон, мушкилотон ба. манам вақте ки аввал қарз бафтидам ҳамин хел фикр мекардам ки партнёром, командам, айби дигаро. не, ҳамин чи айби худат аст. агар ки шумо диққат карда бинед, мебинед ки ҳамин зане ки шумо имрӯз зиндагӣ мекунед, худатон интихоб кардед. шумо розӣ шудед ки баъд падару модар шумо маҷбур кард. шумо розӣ шудед ки баъд ҳамин тӯй шуд. қарзе ки шумо доред, ҳамин қарза худатон гирифтед, ягон кас шумо маҷбур накарда. шумо ман ба ҳозир сразу бо як чи мегӯяд ки ман маҷбур шудам. не, худат то ҳамон ситуатсия ба худат заганят кардӣ, барои маҷбур шудӣ. дигарҳои дигараш ёфтан мумкин буд. қарзе ки шумо доред, худатон гирифтагӣ ҳастед. ҳамон тарзи ҳаёте ки имрӯз худатон бурдагӣ ҳастед, ҳамона худатон интихоб кардагӣ ҳастед. ягон кас шумо маҷбур кардагӣ нест. агар ки шумо имрӯз таксистӣ кор мекунед, ё ки имрӯз шумо муаллимӣ кор мекунед, ё ки депутатед, казе набошед, сарфи назар, ина худатон интихоб кардагӣ ҳастед. барои ҳамин қадар ҳаёти шумо ба ҳамин чӣ пайдо шудагӣ аст. барои ҳамон мардуми камбағал фикронаи гунаҳгоркунӣ доранд, доимо дигарро гунаҳгор карда мегарданд. а мардуми сарватманд бошанд, ҳар боре ки ягон камбудӣ ки ҳаёта шумо мебиёд, фақат чӣ мегӯянд? ин айби нихватка навику мени, айби кам будани таҷрибаи кори ман аст, айби кам будани илми ман аст. ва ягон кас гунаҳгор намекунад, худашонам гунаҳгор ҳисоб намекунад. вақте ки шумо худатона гунаҳгор кардед, худатон ба боваритон кам мешад. не ки агар ки шумо худатона шахсиятатона бояд гунаҳгор накунед, гунаҳгор накунеду фақат фаҳмед ки ҳамин чиз сабаби кам будани илм, кам будани ҳунар, кам будани таҷриба. значи ҳамон таҷриба агар ман гирам, бо корам ба пеш меравад. вақте ки шумо бигӯед ки ин сабаби кам будани таҷриба, кам будани илм, шумо худатон ба боваритон гум намешад, боваритон меистад. не ки агар ки шумо худатона гунаҳгор кардед ки ҳамин айби ман шуд ки ин хел шуд, айби ман шуд ки ин хел, шумо наоборот бовари худатон ба кам мешад. барои ҳамон шахсиятатон ба шумо бояд ки вазминӣ набиёред, наоборот гӯед ки ин айби кам будани ҳунара, айби кам будани илм, айби оне ки ман ҳамин чиза то ҳозира наомӯхтиам, айби оне ки ман ҳамин даромада насохтам, айби оне ки ба вақтатар ба сараш нашудам. ин гапа занед. он вақт майнаи сари шумо роҳи ҳалли кора мековад ва мековад ки чӣ хел карда роҳи ҳаллаша ёбам. ба шумо ёрдам мекунад ҳалли кора ёфтам. ба мардуми панҷум ё чорум, намедонам, следующий общем. чорум, мардуми камбағал
бедные люди мыслят категориями манна небесная. Манна небесная чи гуфта гап? Давраи ҳамин пайғамбари Мусо пайғамбар ба ҳар барои ки ҳамон мардуми ҳамин евреҳо намуранд вақте 40 сол ва ё дар ҳамин биёбон гаштанд аҳаво вай мефурманд манна ки ҳар саҳар меафтид ва мегирифтан мехӯрдан. ҳамин манна сета хосият дошт, аҷоиб хосият дошт. Якумаш ин ки ҳамон рӯз мефурид бояд ки вай ҳамон рӯз мехӯрдан ваё то пага вая ҷамъ кардан намешуд. вая ин хел ҷамъ карда складировать кардан намешуд. барои ризқи пагаш бо пага ба мефурманд, фардош фардоба. барои якумин хосияте ки буд ҳамин манна ҳамин як рӯз вая ҷамъ кардан намешуд. дуюм чи хосияти аҷоиби буд ҳамин манна ки бе ягон меҳнат меомад ба даст меомад, просто ҳамту меомад. як тӯҳфаи парвардигор буд, ҳамту меомад бе ягон азоб, бе ягон меҳнат, бе ҳиче. дидед мардуми камбағал ҳамин хеланд? дидесту дед анакун чӣ кор мекунанд? мардуми камбағал ҳамин чиза мехоҳанд ки бепул гиранд. хизмати дигаро, ҳурмати меҳнати дигаро, чизи дигаро мехоҳанд ки бепул гиранд. вақте ки шумо чизи дигаро бепул гирифтед, ана чӣ гум визиткахӯр шудед, сарфи назар шумо коргари ҳукуматед ё кӣ бошед ё намедонам кӣ ҳастед, шумо агар ки шумо чизи халқа гирифтед, худо паноҳ диҳад ин чиба ки чизи бепул зарараш шумо хеле калона, чиба ки шумо зӯратон нарасид, ақлатон зӯраш нарасидааст нафсатон ба ин мушкили калон мебиёрад ҳаёти шумо ба. таҷрибаи кори ман чизе нишон дод. тамоми одаме ки кор кард, роҳбарӣ ба кор кард ё чизи халқ ба расиди вай, аз таҷрибае ки ман дидам, ё ки ягон фарзандаш ҷавонмарг мешавад, ё ки ягон фарзандаш девона шудагӣ аст, ё ки оилаш парализован, ё худаш даҳҳо сол зиёдтар парализована шуда хоб мерад. чиба ки вай аз дарун ҳамту шумо шикоф карда мебурад вай чизи халқ. ё шумо ё фарзандат як кас ба мезанад ин чи. ҳама чизи гандаш ки вақте ки шумо чизи бепул як чиза гирифтед, меҳнати каса бепул гирифтед ё чизи каса ҳамту гирифтед, касе ки ҳамун чиза хӯрд ин нони ҳаромай. аста-аста тараққиёти майнаи сараш кам мешавад. шумо дидаги ҳастед баъзе бачаҳое ки фаросаташ нест, фаҳмишаш кам, ин хел чӣ гум фаҳмишаш кунд аст. вақте ки шумо вай ба мефаҳмонед ки ин кора кун ё вай кун, намефаҳмад гуфтагии шумоя, ақлаш намегирад. барои чӣ ақлаш намегирад? барои чӣ фаҳмишаш нест? барое ки чӣ худованд вая зеҳнаша кунд кардагиай, зеҳнаш кундай, чиба ки чизи ҳаром ба даст дадагиай. ҳаром хӯрдан беҳад ақли шумо кам мекунад, аста-аста тавонои шумо нест мекунад. барои ҳамон ман намедонам шумо чӣ кор карда истодиед. ман илтимосе ки мекунам ба шумо ки фарзандтотона нони ҳаром набиёред. барои ҳамин ин беҳад зарур аст. аз ҳамон чизи худатон ба қаноат кунед. мана партнёр қати кор мекунед, 1 сум ба харидага 2 сум нагӯед, ин уже ҳаром шуд. ойлик қати кор мекунед, ҳамон ойлик ба ҳамон шумо ба ҳамон ойликатон 2000 сомонӣ метиҳад, ҳамон ойлики худатон гиред, дуздӣ накунед. дидед ки мисол шумо метавонед ки онҷо дуздӣ кунед ё ки як рақама дига кунед, ҳеҷ кас намебинад? не. ман ягон инсона надидам ки пешрафтагӣ бошад. ман бисёр мудирои райпоя медонам, бисёр экспедиторҳоя медонам, мудирои колхоза медонам, мудирои фермаҳоя медонам, раисҳои колхоза медонам, пур бизнесменҳоя медонам ки 10 сол, 20 сол, 30 сол кор карда на нуле. 10 сол, 20 сол, 30 сол аст, 30 сол аст, 40 сол аст ва одамо чӣ гум стажи коре дораду, не ки бечораҳо ел зиндагиш мегузарад. а сабабаш чист? ман пештартар гумон мекардам ки вақт дар кор барои муваффақ шудан. акун фаҳмидам ки ҳам вақт ҳам баракат дар кор. баракат пайдо мешавад агар ки шумо тозахӯру ҳалолхӯр бошед. ин беҳад зарур. мардуми камбағал фикронаи анамин чизи каса бепул гирифтан дорад. як каса пурсам ман ба бепул тиҳад, як каса гум бепул ман ба хизмат кунад, ҳаракат карда ҳамин кора мекунад. анакун мардуми сарватманд бошад чӣ кор мекунад? всё стоит деньги. тарзи фикрони мардуми сарватманда бинед, ҳама чӣ пул меистад. барои ҳамин мардуми сарватманд ҳамту биёд стоянка ба пулаш додагӣ, не ки бо ҳамон стоянчик ба камакак зиёдтар метиҳад. ҳамту ресторан ё кафе ба дарод хӯрока мехӯрад, пули хӯрока дод, не ки мо офисиант ба бо камакак чевӣ метиҳад. ҳама вақт медонед чӣ ба анҳава ё изобилия месозад. шумо аз додана дасти кушодаи шумо ба худованд зиёд додан мегирад. нигоҳ кунед, ин беҳтар. ман мехоҳам ки шумо ин фаҳмед. ман мехоҳам ки исро фаҳмед. мардуми сарватманд чизи каса бепул намегирад. барои ҳамон муваффақ шудан метавонад. барои ҳамин давлаташ солҳош қатӣ мерад. мисол ҳам худаш ба ҳам фарзандаш ба насиб мекунад, ҳам неберу ибераш ба мерасад. панҷум
мардуми камбағал фикр мекунанд ки честным путем невозможно разбогатеть. Нигоҳ кунед, ин тарзи фикронаи мардуми камбағал аҷоиб аст. Нигоҳ кунед. Ва ё гумон мекунанд ки честным путем нереально разбогатеть. Нигоҳ кунед, агар ту тоза кор кунӣ, честный кор кунӣ, сарватманд шудан намешавад. ва ё гумон мекунанд ки мардуми сарватманд ҳамаш дуздӣ кардагӣ ҳастааст, ё ки мардуме ки имрӯз муваффақ ҳастанд, ё ки ягон кас ё амакаш ё тағоиш ё ягон кас обшим як коре карда, ягон леви прави карда, чи хеле гумон мекунанд ки роҳи муваффақ шудан мана ҳамин скользкий пут ё ки ҳамин роҳи мана ин хел морбозӣ қати вайҳо муваффақ шудан метавонанд. ман бовар намекунам. шумо як каса дурӯғ гуфтан метавонед, ду каса фреб кардан метавонед. шумо ҳама ба дурӯғ гуфтан наметавонед, ҳама фреб кардан наметавонед. тарзи фикронаи мардуми сарватманд чӣ? Мардуми сарватманд мегӯянд ки ягона роҳе ки муваффақ шудан метавонед толка честным путем. танҳо роҳи рост қати равӣ, роҳи туригӣ қати равӣ, ту муваффақ шудан метавонӣ. танҳо роҳи тури қати кор кардан ту дар ҳақиқат муваффақ мекунад ки ин давлати ин даромаду ин давлату ҳам сарвате ки меёбӣ ба фоидаи ту, ба фоидаи фарзандот хизмат кунад. дигар илоҷи дигар надорӣ. ин ягона роҳаш аст. дигар роҳи дигарш нест. дигар роҳе нест ки шумо муваффақ шудан тавонед ё сарватманд шудан тавонед. ягона роҳи ростӣ, туригӣ, честным путем кор кардан. нигоҳ кунед, я мардуми сарватманд худаш ҳамин чиза худаша боварӣ мекунонад, убедит мекунонад. а мардуми камбағал бошад дигар чиза худаша убедит мекунаду баъд ҳамон ба вақте ки ҳамон чӣ чизе ки шумо саратон ба ҳамон чиза қабул кардед, чашматон ҳамона мебинад. ахотир набарода ки чашми инсон ҳамон чизе мебинад ки ақли инсон ҳамон чизе бовар кунад. агар ки шумо худатона боварӣ кунондед ки честным путем невозможно разбогатеть, то есть роҳи рост қатрави, роҳи тоза қатрави сарватманд намешӣ, одами туғри бошӣ, шумо ҳамин чӣ агар шумо худатон ҳамина қабул кард майни саратон, чашми шумо доимо фақат фреба мебинад, доимо мебинад носолиҳия, дурӯғгӯя. чуба ки ҳамон чиза кофта ҳамон ба боварӣ дорад. не шумо агар ки худатон ба боварӣ карда, болои худатон кор карда, фаҳмидед ки чашми мисол фаҳмидед ки фақат ягона роҳи рост қати кор кардан шумо сарватманд мекунад, худо хоҳад шумо ҳамон мебинед ки роҳи росташа меёбед, роҳи дурусташа меёбед, одами туриша меёбед. ҳамин одам беақл нест, ҳамин одам дурӯғгӯ нест бачаҳо. одамои хуб хеле бисёр аст. дар ватани мо одамои хуб хеле бисёр аст. бовар кунед на мен. мардуми камбағал, то есть бедные люди мыслят категориями, что все в одиночке делаю сам. диққат кунед, тарҷумааш қати гап мезанам. барое ки ман хотирам набурод, барое ман хеле гап мезанам. мардуми камбағал гумон мекунад ки ман ҳамина худам ба тоқагӣ мекунам. барои ҳамон бисёртар ҳамин бачаҳоя бинед бизнеса сар мекунанд, ду касе кас ба мегӯяд не ҷудо шем, биё ҳар ки худаш кунад. то есть фикр мекунад ки ба тоқагӣ худам мекунам. вақте ки шумо тоқагӣ қати мехоҳед ки ҳамин кора кунед, шумо бисёр ба чиз ба даст овардан наметавонед. тоқагӣ қати шумо бузург шудан наметавонед. ягон чизе ки ягон компания ки ягон корхонае ки дар дунё машҳур шудагӣ аст, тоқагӣ қати сохта шудагӣ нест. анакун мардуми сарватманд чӣ мегӯянд? результативность коллективного разума невозможно достичь в одиночестве. нигоҳ кунед. то есть он результате ки ана фикри якчанд кас ба маслиҳат месозад, ваяй тоқагӣ қати сохтан намешавад. чуба ки шумо ҳамин чиза наметонед. худованд шумо ба як нуқтаи назар додагӣ, дигар кас ба якти дигар, бо якти дигар. вақте ки шумо команда қати кор кардан ёд гирифтед, партнёри қати кор гирифтан ёд гирифтед, ҳазорҳо бор натиҷаатон зиёд аст. ҳазорҳо бор чӣ нисбати як худатон қарор қабул карда, як худатон кор карданатон. барои ҳамон ҳамкория ёд гиред. агар ки хоҳед сарватманд шед, ман мехоҳам ки фаҳмед ки ҳаёти шумо ба успех, то есть муваффақият через одамо мебиёд. ба сабаби одамо шумо успешӣ мешед. пули калонам ҳаёти шумо ба сабаби одамо мебиёяд. фақат агар ки шумо шахси ба муросо бошед, одаме пайдо мешавад ки хоҳиш пайдо мекунад ки шумо дастгирӣ кунад. одаме пайдо мешавад ки мехоҳад ки шумо ёд диҳад. чуба ки тамоми одамои муваффақ тавоно мехоҳанд ки як каса ёд диҳанд. сахт дар даруни вай мардум ҳамин чӣ ҳаст.
чунки во медонанд ки нархи муваффақият чӣ қадар қимат аст. во мехоҳанд ки ҳаёти дигарро ҳамин хел нагузарад. агар ки шумо шахмата нағз бинед, ман маслиҳат метиҳам ки шахмат бозиро ёд гиред. шахмата ки бозӣ карда ёд гиред, вай фигураҳо ҳархела аст. фигураҳо вазир аст, дигар чи асп аст, фил аст, дигар чизҳо аст. шумо мебинед ки ҳамин шахмат ба сарфи назар шумо чӣ хеле фигура ҳастед, агар ки дар пасатон защита надошта бошед, шумо як дамба зада мест мекунад. барои ҳамин бозии шахмат ин бозии ҳаёт аст. барои шумо ба партнёртон бошад, партнёри бақавататон бошад, кортон даҳҳо бор нағзтар, ҳам тезтатар, ҳам хубтар меравад. мардуми камбағал гумон мекунанд ки худи инсон ин сарчашмаи даромад аст. барои ҳамон фақат ягона сарчашмаи даромаде ки мардуми камбағал доранд, ин худошон кор кардан. ин кор агар ки ин кор уволид шуд, бо он кори дига меёбад. То есть сарчашмаи даромади мардуми камбағал фақат меҳнаташай, фақат худашай. Бедные люди думают, что источник их, то есть производительность, то есть это сам человек. Во фақат фикр мекунанд ки худам рафта якҷо ба кор. Фақат фикри худашона кор ба ҳамон ягон кор ёфтан аст. Сара шумо ҳамин фикр аст, дига фикр нест. А мардуми сарватманд чӣ фикр мекунанд? Нигоҳ кунед. Мардуми сарватманд фикронашон дар он аст ки ана главный производитель это деньги. То есть пул сарчашмаи даромади беҳтарин шуда метавонад. чиба ки пул бепрерив кругли сутка кор кардан метавонад. барои ҳамон мардуми сарватманд капитал сохта ҳаракат мекунад ки пулашон кор кунад. мардуми камбағал ҳаракат мекунад худашон кор ёбанд. нигоҳ кунед, я худашон кор ёбанд. ино ҳаракат мекунад ки пулашон кор кунад. вақте ки во пулашон кор мекунад, ва ё ба вақт ҷудо мешавад. вақте ки вақт пайдо мешавад, ана ин вақта ва барои илму, барои пешравию, барои дин омӯхтану, барои фарзанд тарбия кардан истифода мебарад. беҳтарин урок, беҳтарин. мардуми камбағал нигоҳ кунед, ҳама чизи вазнинтараш. Бедные люди мыслят категориями, чтобы делать бизнес, нужны деньги. Диққат. Мардуми камбағал тарзи фикронашон аст ки барое ки бизнес кунем пул даркора. якобе пул набошад бизнес кардан намешавад. Не, бародари азизам, аз пулам чизи қиматтар ҳаст барои бизнес. Мардуми сарватманд гумон мекунанд ки ва фикр мекунанд ки для того, чтобы делать бизнес, нужны навыки умения и нужен план, стратегия. Диққат кунед. Мардуми сарватманд тарзи фикронаш ин аст ки барое ки ту сарватманд шавӣ, пулдор шавӣ, ту ба ҳамон ҳунару таҷрибаи кори дар кор асту, нақша дар кор аст, стратегический нақша, план дар кор аст. нигоҳ кунед, агар шумо ҳамту равед, ягон каса гӯед ки ман ба $1000 те наметиҳад. аёед ки ман нақша дорам чӣ хел пул кор кардан, ту метавонӣ ки $1000 тақати ман инвестисия кунӣ, $1100 гирӣ. бовар кунед, аз таги замин меёбад. шумо метавонед ки план кунед, банк баравед гӯед ки ман ин нақшаи кори ман хеле пешрафта истодааст, нишон диҳед таҷрибаи коритона. мисол шумо як магазин созед, аввал таҷрибаи коре кунед, нишон диҳед, гӯед ки ман таҷрибаи кори ман, ҳамин магазини ман як моҳ ба $500 даромад додан аст. ман ба агар шумо пул диҳед, ман метавонам ки 20 магазин созам. шумо метавонед ки банк ба наред, банк ҳаром. шумо метавонед ки ман ҳамчун мисол оварда истодам. шумо метавонед ки банк нагиред, партнёр баравед, ягон инсон баравед. ман шумо ба гуфтам ки пул ба сабаби инсон шумо ба мебиёд, пули калон. ҳам муваффақиятам мешед шумо ба сабаби инсон. худатон тоқа ҳеч чӣ намешед. агар ки шумо диққат карда бинед, ҳамон муваффақияте ки имрӯз шумо ба даст овардед, ҳамин ягон кас шумо ба ёрдам кард, ягон кас шумо ба ёд дод. агар ки шумо оқиб нигоҳ кунед таҷрибаи ҳаёти худатона, ҳар як зинаи ҳаёти шумо ба чизи навигарие ки ҳаёти шумо пайдо шудагӣ аст, ба сабаби ҳар хел инсоно ин дигаргуни омадагӣ аст. барои ҳамон ҳаёти инсон ба ҳама вақт одам муваффақ мешавад ба сабабе ки инсон қате, то есть ягон инсон шумо дастгирӣ мекунад. ина шумо бояд ки фаҳмида гиред. чӣ гуфтани гап? муносибата ёд гиред. муносибата бештар кунед. муносибате ки бештар кардед, муваффақ мешед. ҳамкория ёд гиред. дигарро қати кор кардана ёд гиред. баъд кортон пеш мерад. Бедные люди мыслят категориями, что для того, чтобы делать бизнес, нужны деньги. Богатые люди мыслят категориями, что чтобы делать бизнес, нужны навыки умения. И что? Нужен стратегический план. Нужен план и стратегия. Диққат кардед. барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки сарватманд шаванд, аввал вақташа сарф карда таҷрибаи кор меомӯзад ҳамон ҷо ба.
мисол шумо мехоҳед ки сарватманд шед, магазини одежда дошта бошед, аввал рафта ҳамон ба таҷриба кунед. баъд вақте ки шумо камутун пул ҷалб карда ёки пули худатон қати кама кор ҷамъ карда то корро сар кардед, аста мебинед ки шумо муваффақ мешед. баъд нақша кашида зиёд мекунед. ман ҳамин хел бизнесума сохтам. аввал якта магазини парфюмерия кардам, пули худам қати, камтар корам шуд дутта кардам. баъд овардам бачаҳо нишондам, гуфтам мана дидӣ ту мехоҳӣ ки дута мехоҳем ки ту агар пул дорӣ, пул вложит кун, мо 5 магазин мекушем. Як қисм даромади не ту, як қисми ман. 5 магазин ин одам қати кушодам, 3 магазин дига одам қати, 10 магазин як одам қати. Бо як дата ҳамин хел аста магазини ман зиёд шуда рафтан гирифт. Анакун як қисми даромад ки ини ман буд, даромади ман ки зиёд шуда рафтан гирифт. Аста ман дидам ки баъзе ваё тавонистаст, баъзеш натавонистаст. Ман гуфтам ту натавонӣ, ман мехарам. Ман магазином обратно харидам. ҳамин хел карда ман сохтам. ин стратегия ки ман истифода бурдам. ман таги қарз будам, таги $3 миллион ман қарздор будам, 174 одам ба 4 банк ба пул надоштам. ман бепул ҳамин дар байни 6 сол, аз дар байни уже 12 сол мешад 2008 то ба ҳамин рӯз ҳамин корхона сохтам ба ёрдами худованд. ҳамин чизҳо мо сохтем, худо ба шукр. далше дутта категория дига мегум, ба ҳамин ин дарса тамом мекунам. мардуми камбағал нигоҳ кунед чӣ фикр дорад. бедни мислит категориями конкуренсия, то есть рақобат. мардуми камбағал фикри рақобат дорад. агар гӯед ки бизнес кушо мегӯ ни конкуренсия зиёд аст ва кор кардан намешавад. а мардуми сарватманд, то есть богати люди мисли категориями уникальности. анако уникальносташ чӣ мешавад? як беҳбуди гӯем, тоҷики ба беҳбуди, то есть як необычность, як уникальность. анако уникальность се чӣ ба тақсим мешавад. барои ҳамон мардуме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, а конкуренсия наметарсад, тамоман наметарсад. чӣ ба просто вай анализ карда конкуренсия изучат мекунад, наметарсад. сета чӣ дорад? уникальность сета чӣ дорад? якум шумо бояд фаҳме ки одамо шумо ба ҳамон вақте пул метиҳанд ки ҳамон чиза худашон кардан натонанд, ё ҳамон чиза худашон намедонанд, ё ки ҳамон чиз ҳамон касоба нест. ман аз мисол шумо мебиед хонатон ба гӯем стиральни машина нест, барои ҳамон пул дода мехаред. шумо меред мошина ремонт кардан наметонед, барои пул метиҳед ремонт мекунад. шумо мебиед хонатона ҳамон хел зебо ремонт кардан худатон ки наметонед, ба пул метиҳед ки дигар кас кунад. то есть якум чизи уникальность дар чӣ аст? одамҳо ҳамон вақт пул метиҳанд ки ҳамон чиза худашон кардан натавонанд. дуюм, ҳамон вақт одам пул метиҳад ки ҳамин меҳнати шумо вақти вай эконом кунад, ё ки ҳамон маҳсулоте ки шумо пешниҳод мекунед вақти вай эконом кунад. сеюм, одамо ҳамон вақт маҳсулоти шумо мехӯранд ки аз вай беҳтараша наёбанд. фаҳмидед? значит чӣ гуфта гап? ҳамон соҳаба шумо беҳтарин шуданатон дар кор, профессионал шуданатон дар кор. анами сета чӣ ба мардуми сарватманд, ҳамин сета чӣ ба диққаташа медорад. вақте ки ман тренер шудам, вақте ки ман китоб навистам, медонед ҳазорҳо конкурента бисёр, миллион конкурент, пур аз ҳар хела китобҳоево. не ки ман медонам уникальности китоби ман дар чӣ ай, меҳнати ман дар чӣ ай, ҳунари ман дар чӣ ай. а берун баъзе одамо вақте ки гапҳои мана гӯш мекунанд мегӯянд ин наверно муаллим гапҳои дигар тренерҳо гуфтааст ё китобҳои дигарро. не, ту як бор китоби мана гирифта анализ кун бачам, диққат карда хонда буро, баъд мефаҳмӣ ки вақте ки китобҳои мана хондед, шумо диққат кард мефаҳмед ки ягон китобе ягон ҷоба шумо намеёбед ин таҳлилҳои мана, чиба ки ман ин чизҳо аз меҳнати азоби шабу рӯз меҳнати илмии худам ба даст овардагӣ ҳастам. ҳамватанони азизу гиромӣ, фикронаи сарватмандӣ ба худатон тарбия кунед. дар муддати 4 дарс ман дар бораи фикронаи сарватмандӣ гуфтам, дар бораи фикронаи камбағалӣ гуфтам. ҳама чизе бепулӣ камбағалӣ нест. мехоҳам ки шумо фаҳмед. понимаете, бедность – это не отсутствие денег. понимаете, бедность – это отсутствие стремлений, цели. фаҳмиде? сарватмандӣ ин шумораи пулдорӣ нест. сарватмандӣ ин ҳаёте, тарзи ҳаёт бурдан аст. ҳаёти аҷоиб бурдан, ҳаёти ширин бурдан, ҳама ҷиҳата ба ҳаёта бой сохтан, ҳам шикасту резаш қатти, болои пастиш қатти, ҳар хела кардан ҳаёти худа. ана вай сарватмандӣ ай, вай тавоноӣ аст. ҳамватанони азизу гиромӣ, моҳи оянда дар бораи пул гап мезанем, бо моҳи ояндаш дар бораи чӣ хел сарчашмаи даромад сохтан, ман ҳамин хел рафтан мегирем дар муддати 1 сол. ҳар рӯзи шанбе
дар шабақаи Дифилм ана интизор шуда истед дарсҳои моро дар барномаи Чашмаи умед. ҳар рӯзи шанбе то ҳафтаи